Светлана Тихановская номзад ба мақоми раиси ҷумҳури Беларус ба Литва рафтааст. Ин дар ҳолест ки дар саросари Беларус эътирозҳои мухолифин бар зидди натиҷаҳои интихоботи президентӣ ҷараён доранд. 11 август Тихановская тавассути навори видеоӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфт ӯ бо хоҳиши худ ин кишварро тарк кардааст. хуруҷи Тихановская аз Беларус баъди шаби дуюми эътирозҳо ба вуқӯъ пайваст ки дар он тибқи умури расмии пешакӣ президенти кунунӣ Александр Лукашенко ба таври фаругир пирӯз омад. Дар эътирозҳои шаби гузашта дар шаҳри Минск ҳадdeақал як эътирозгар кушта шуд. Полис бо истифода аз гази ашковар, об ва нуринҷакҳои садоӣ даҳҳо эътирозгаронро дар шаҳрҳои мухталиф пароканда карданд. мухолифини Лукашенко даъват карданд ки сар аз имрӯз дар тамоми Беларус коршиканӣ оғоз ёбад. интихоботи президентии Беларус аз тарафи коршиносони сиёсии Тоҷикистон низ ҷиддан пайгирӣ мешуд, зеро шабоҳатҳо бо он давлат зиёданд. Масалан, ҳар ду интихобот дар замони мушкилиҳои иқтисодии даврони COVID-19 доир мешаванд. Ҳар ду раҳбарони кишварҳо ҳам муддати тӯлонист ки дар сари қудрат ҳастанд. хабарнигорони мо Алишер Зарифӣ ва Афсона Акобиршоева бо чанде аз ин шориҳони сиёсӣ ҳам суҳбат шуданд ки яке аз онҳо Абдумалик Қодиров аст. мо барости интизориҳои хеле зиёд доштем, чун гумон мерафт ки шояд ки дар Беларусия дар ба қавли охирин диктатураи Аврупо шояд як тағйиротҳои мусбит рух диҳанд ва он номзадҳои алтернативӣ ки онҷо пайдо шуда буданд онҳо мақоми худашонро пайдо конанд. Вале мутаассифона он чизе ки мо дирӯз дидем ва имрӯз онам давом дорад, ин ҳама нишона аз он аст ки чизе тағйир наёфтааст. назари Абдумалик Қодировро шунидем, вале Абдулло Раҳнамо, ходими маркази тадқиқоти стратегии назди президенти Тоҷикистон мегӯяд ки инҷо масъала ҳифзи истиқлоли Беларус аст ва нақши раиси ҷумҳур Лукашенко ва пирӯзии ӯ мусбат мебошад. اینجا بحث دیکتاتورا یا بحث لیبرالیسم و دموکراسی نیست. اینجا بحث حفظ دولت است، حفظ دولتداری، حفظ تمامیت ارضی کشور همچون یک پدیده تاریخی جغرافی و ملی هست. برای همین من فکر میکنم که ایستادگری لوکاشنکو یک نمونه برای همه است که چگونه ضرور است دولت رو حفظ کردن. در کل وقت دولت حفظ شد شما میتوانید که همه لایه ها رو چه دموکراسی، چه لیبرالیسم، چه آزادی ها، چه و غیره و غیره رو در داخل این ساختار بعداً عملی کنید. аммо Шокирҷон Ҳакимов баръакс мегӯяд ки Лукашенко дар давоми 20 соли қудраташ на касеро омода кардааст ки рӯзе ҷои ӯро бигирад ва на давлате бунёд кардааст ки интихобот дар он ҷо озоду одилона бошад. сардори давлате ки солҳои тӯлонӣ қудратро дорад вале ҳамзамон кӯшише накард ки ба ғайр аз пайвандону фарзандонаш аз ҳисоби аҳзоби сиёсии дигар ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ чанд нафар пешвоҳои эҳтимолиро ки тариқи интихоботи одилона ва демократӣ ба ҳадаф расанд омода накард ва аз ин ҷиҳат ташаккури афкори ҷамъиятиро низ ба вуҷуд наовард. аз номукаммалии низоми сиёсӣ ва мушкилоти низоми худкома гувоҳӣ медиҳад ва ин бояд сабақ бошад ба Тоҷикистон низ, чун дар кишвари мо низ интихобот дар назар аст. дар ҳамин ҳол чанде аз сарони давлатҳои шӯравии пешин аз баргузории интихоботи Беларус истиқбол карданд. аз ҷумла раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон ки ба эҳтимоли зиёд 2 моҳ пас дар сабқати интихоботи президентӣ иштирок хоҳад кард, пирӯзиро ба Лукашенко табрик гуфтааст. бинандагони азиз, ҳоло як огаҳӣ пешниҳоди шумо мешавад ва баъди он гузорише дорем дар бораи никоҳи марди 46 сола бо духтари ноболиғ дар шаҳри Душанбе. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.